Аҳмад Мумтоз Тайланд 12 сентябри соли 1965 дар шаҳри Анқараи Туркия ба дунё омадааст ва ҳаёти кӯдакиашро низ дар он ҷо гузаронидааст ва инчунин мактаби миёнаи он ҷоро низ хатм кардааст. Аҳмад Мумтоз Тайланд консерваторияи давлатии донишгоҳро хатм кардааст. Соли 1981 ӯ аввалин бор дар филми «Аймек Бутел» баромад кард. Аз соли 1989 то соли 1993 дар театри давлатии Диёрбек ҳунарнамоӣ кардааст. Солҳои 1993 то соли 1994 ӯ бо Роберт Ҷулин дар театри Андеррул дар Олмон кор кардааст. аз он вақт Аҳмад Мумтоз Тайланд ва Юзел Эртен дар бисёр лоиҳаҳои театрӣ кор кардааст. вай аз соли 2002 фаъолона дар филмҳо нақшоварӣ кардааст ва ногуфта намонад, ки Аҳмад Мумтоз Тайланд оиладор мебошад. мегузарем ба филмҳо ва силсилафилмҳое, ки Аҳмад Мумтоз Тайланд ҳунарнамоӣ кардааст. Аҳмад Мумтоз Тайланд соли 2002 дар силсилафилми «Следи на пляжи» нақшоварӣ кардааст. соли 2003 ӯ дар силсилафилми «Инженерӣ» бо тахаллуси Низомиддин нақшоварӣ кардааст. соли 2004 бошад дар силсилафилми «Удал» бо тахаллуси Макӣ нақшоварӣ кардааст. дар соли 2005 бошад ӯ дар силсилафилми «Осторожный вор» бо тахаллуси Арӣ нақшоварӣ кардааст ва боз дар силсилафилми «Раскажи Истанбул» бо тахаллуси Моҳир нақшоварӣ кардааст. соли 2006 бошад ӯ дар силсилафилми «Возвращение домой» бо тахаллуси Сосед ҳунарнамоӣ кардааст. ва дар соли 2007 бошад ӯ дар силсилафилми «Казиб» бо тахаллуси Нияз нақшоварӣ кардааст. соли 2008 бошад ӯ дар силсилафилми «Весная» бо тахаллуси Камол ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2009 бошад ӯ дар силсилафилми «Иди Киза» бо тахаллуси Уйнеш ва боз дар силсилафилми «Бестен» бо тахаллуси Риза нақшоварӣ кардааст. соли 2010 бошад ӯ дар силсилафилми «Бесконечное» бо тахаллуси Барбарос нақшоварӣ кардааст ва дар соли 2011 бошад ӯ дар силсилафилми «Лайли Инженер» ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2012 бошад ӯ дар силсилафилми «Плохой пут» ва боз дар силсилафилми «Сон» нақшоварӣ кардааст. соли 2014 ӯ дар силсилафилми «Гузел Койлу» бо тахаллуси Ҳусни Куртой ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2016 ӯ дар силсилафилми «Песня жизнь» бо тахаллуси Байрам нақшоварӣ кардааст ва боз дар силсилафилми «Тима и Радима» нақшоварӣ кардааст. соли 2017 дар силсилафилми «Секрети жизнь» ва дар соли 2018 дар силсилафилми «Челичевская вина» нақшоварӣ кардааст ва дар соли 2019 дар силсилафилми «Корса» нақшоварӣ кардааст. ва дар соли 2020 ӯ дар филми «Алев» нақшоварӣ кардааст. аз соли 2020 то инҷониб дар силсилафилми «Оризо» нақшоварӣ кардааст. Тойга Аваноғлу ҳунарманди маъшҳуре, ки моро бисёртар бо тахаллуси Бинямин, ки дар филми «Арӯси замонавӣ» нақшоварӣ кардааст, мешиносем. Тойга Аваноғлу 19 январи соли 1979 дар шаҳри Измири, Туркия, дар оилаи мусиқинавоз ба дунё омадааст. ӯ дар оила фарзанди ягона набуд. падараш оҳангсози турк ва додараш бошад омӯзгор аст. мондараш мегуфт, ки Тойга Аваноғлу бисёр овози зебо дорад. Тойга Аваноғлу аз хурдсолӣ ба актёрӣ шавқу ҳавас дошт.
او مکتب میانه را در شهر ازمیر ختم کرده است. وی ختم کرده اکادمیای ورزش نیز میباشد. پیش از مرگ پدرش او در مرکز صنعتی مجده موزین در مدت یک درس‌های آوازی گرفته است و بعد مرگ پدرش او به هنرنمایی شروع کرد. او برای عملی کردن آرزوهای خود در یک چند تئاترها کار و فعالیت را شروع کرد. تویگان аваноғлу با در فیلم کانالізاتسیا با یک استعداد بلند نقش‌آفرینی کرده است. تویگان аваноғлу نه تنها با اکتیوری با موسیقی نیز علاقه‌مند است و همگی 35 عصر دارد. او فیلم‌های فانتاستیکاوی را دوست می‌دارد. اول خصوص همچون مخلص فیلم لوید ایکس او نوگال را دوست می‌دارد. وی به بسیار نمود ورزش با مانند تنیس، بسکتبال، لیژه‌رانی و تیراندازی توجه دارد. از طرف دیگر نیز به موتورسیکل دلبستگی دارد. تویگان аваноғлу سال 2019 با یک دختر با نام شیوا بهروز اویله برپا میکند، یعنی خانه‌دار میشوند. بعد این اویله‌داری دیر نگذشته آنها صاحب فرزند میشوند. تویگان аваноғлу سال 2009 در سلسله فیلم کانالізاتسیا نقش آفرینی کرده است. سال 2012 باشد در سلسله فیلم دشمن کاردشلر با تخلص ایلکر نقش آفرینی کرده است. سال 2013 او در سلسله فیلم کدی ازکدلی با تخلص یگرجی نقش آفرینی کرده است. سال 2014 او در یکی از سلسله فیلم های مشهور با نام گوزل کویلو یعنی عروس زمانوی با تخلص بنیامین کلاس نقش آفرینی کرده است. سال 2016 او در سلسله فیلم های خندیم کویلو با تخلص کوکتبل و باز در سلسله فیلم حیاتیم تهلک نقش آفرینی کرده است. سال 2017 او در سلسله فیلم ایلا باباس دلی عشق با تخلص فؤاد و باز در سلسله فیلم ال ارکتاشلر با تخلص کامرون نقش آفرینی کرده است. از سال 2017 تا سال 2018 او در سلسله فیلم اینی گلی با تخلص اسکندر بازار نقش آفرینی کرده است. سال 2018 او در سلسله فیلم های ملکلری عشق با تخلص نجمتیک، چمیلمز، سرما مدن و باز در سلسله فیلم سباهلار olma سیلی نقش آفرینی کرده است. سال 2019 او در سلسله فیلم های کوزه یلدوز عشق با تخلص سفر کیاغلو، اصلی گیبودیل، حبیب سینیدی، ببده و باز در سلسله فیلم حیات‌آمیز فیلم با تخلص حسین نقش آفرینی کرده است. از سال 2020 تا این جانب او در سلسله فیلم حبابال سینیفو حیسلارو با تخلص لومینار بویل نقش آفرینی کرده است. берк ҷанкат ҳунарманди машҳуре ки мо ӯро бисёртар бо тахаллуси ҷамол мешиносем ки дар филми арӯси замонавӣ нақшофарӣ кардааст мешиносем. берк ҷанкат 9 майи соли 1984 дар шаҳри анқараи туркия ба дунё омадааст ва ҳаёти кӯдакиашро низ дар он ҷо гузаронидааст. ӯ мактаби миёнаро дар зодгоҳаш яъне дар анқара хатм кардааст. вақте ки ӯ хурд буд оилаи ӯ ба шаҳри искешерияи туркия сафар мекунад ва онҳо як муддат дар он ҷо меистанд. берк ҷанкат аз хурдӣ на он қадар ба актёрӣ шавқу ҳавас дошт. баъди хатми мактаб ӯ ба донишгоҳи ба номи билкет дар факултати тарроҳӣ дохил мешавад ва донишгоҳро бо муваффақият хатм мекунад. берк ҷанкат пас аз хатми донишгоҳ ба шаҳри Истанбул барои кор кардан ба ҳайси ороишгари графикӣ сафар мекунад ва дар он ҷо бо як дӯсташ кору фаъолият мекунад. берк ҷанкат баъди ба Истанбул омаданаш тасмим гирифт ки ҳунарманд шавад. ӯ таълими махсуси актёриро дар академияи Олмуз Беч санатавӣ гирифтааст
ва пас аз он ӯ дар як театру кору фаъолиятро шурӯъ кард. Берг Ҷанкат аввалин маротиба ӯ дар як барномаи театрӣ бо номи Ашнун бо тахаллуси Ҳалдун Танер нақшофарӣ кардааст. бисёриҳо мехостанд фаҳманд ки Берг Ҷанкат ягон дӯстдошае дорад ё на, вале маълум мешавад ки ӯ муносибатҳои худро аз ҳама пинҳон мекунад. Берг Ҷанкат бо Кузем Караҷа яъне Фотимагуле ки мо мешиносем муносибат доштаанд, аммо бадбахтона ин муносибат дер давом накард ва онҳо аз ҳамдигар ҷудо шуданд. моҳи феврали соли 2019 овозаҳое дар бораи муносибати нави ошиқонаи Берг Ҷанкат паҳн шудааст. мувофиқи маълумоти гирифтаамон, Берг Ҷанкат бо Динар Дениз муносибат доштаанд. Берг Ҷанкат аз соли 2013 то соли 2014 дар силсила филми Сана Бирсив Веречем бо тахаллуси Саваш нақшофарӣ кардааст. соли 2014 ӯ дар силсила филми Меджезир бо тахаллуси Ҷем нақшофарӣ кардааст. аз соли 2014 то соли 2015 ӯ дар яке аз силсила филмҳои машҳуре бо номи Гузел Койлу яъне Арӯси замонавӣ бо тахаллуси Ҷемал нақшофарӣ кардааст. аз соли 2015 то соли 2016 дар силсила филми Муҳташаи Узум Косем бо тахаллуси Алекс ва Искендер нақшофарӣ кардааст. соли 2017 ӯ дар силсила филми Юлдузлар Шаҳидилмӣ бо тахаллуси Ара нақшофарӣ кардааст. соли 2018 ӯ дар силсила филми Гулизар бо тахаллуси Мурод ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2019 бошад ӯ дар силсила филми Мир Делӣ ҳунарнамоӣ кардааст. инак мо ба анҷоми барнома расидем. барои пешрафти кори мову шумо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои диққататон ташаккури зиёд. хайр то барномаҳои дигар. худо ёру мададгоратон.